салом алейкум ба кулли тамошобинони мактаби блогери ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истоданд. дусто, имрӯз мо гап мезанем дар бораи чӣ гуна мо таёр мекунем сурати болои видеомона, яъне ки коврикора. ва ҳозир мо ба шумо нишон медиҳем ки бо тариқи телефон ва д се намуд программе ҳаст ки масалан шумо ба качество ҳам таёр мекунед ва ҳам размере мекунед ки прамои дар ютуби шумо масалан дар болои видеои шумо чотка ҷо мегирад. ва ҳозир мо ба тариқи яъне ки программаҳо истифода мебарем, яъне ки таёр мекунем ва ба шумо нишон медиҳем ва мо насиб иншоалло программое ки истифода мебарем ҳатман силкои ҳам программаро дар описана мемонем ва шумо медонед скачат мекунем ва чӣ хеле ки мо таёр мекунем шуморо ана ҳамин хел таёр карда барои обложкаи болои видеоихтон истифода мебарем то вақте ки масалан агар компютер надошта боша. Не ки агар компютер боша ҳатман ба компютер бо хубтара масалан через фотошоп. Не ки агар ки шумо то ҳол яъне ки нав блогерия сар мекунед компютер надоред, танҳо ба тариқи телефон ва ин программое ки мо пешниҳод мекунем шумо медонед ба тариқи ин программо таёр мекунед. хайр, мегзарем далши рафтем. барои таёр кардан интихоб мекунем ю камера, баъде ки кушода шид зер мекунем галерея, интихоб мекунем сурати лозимара, масалан мегирем мо инамира ва меҷихем размерда. масалан бихоҳем ки ягон паст баланд дига намуд навия интихоб кунед 16 дана ҳама вақт я намуд, яъне ки чотка места дар видеотон дар ютуб вақте ки мемонед ғамтон намета 16 дана меҷихен галчка пас он меҷихен сахранид. баъд сахранид кардан мебуред ин программа меҷихен надпис на фото галерея ва аму программае ки масалан бирдагии ин сурата ва мерем поён аму программаро нигоҳ менед сурати бирдагӣ даҳм мешавад. вообщем инамиҷа инамо ина ю камера перфект и уже амира шумо биридин ва дар инҷа меҷихен галерея добавид надпис ва менависем чизе ки дар коре масалан болои аму дизайни шумо да. ва ҳозир мо дар инҷа менависем ки чихел жалобро гум мекунем. масалан мо ҳамеро менависем ва таёр мекунем. шумо бинед ки чӣ хел мо мекунем ранг метем ва дигар кораш. дар инҷа якчанд масалан текст добавид карда мешавад. потом баъде ки навистем интихоб кунем масалан шрифте ки бояд ивазиш кунӣ ва инҷа аввал равнаведиш кунӣ. масалан якум равнаве мекунӣ баъд шрифта интихоб мекунӣ. масалан чӣ хеле ки хитонда мақбул аст ҳаму ба вкуси хитон кунед. потом принят баъд интихоб кунед светча. инҷа якум масалан хаффо пеш меорӣ хай уже исниш ягон мушкил надора. интихоб кунед света ва вибират кунед свети мехостагитон ҳаму шрифта. потом ба ангуштот мехопем майда калон чӣ хеле ки мақбул аст мемонед дар ҷои лозима. баъд бо добавид мекунед текст агар ки дар корто боша бо навистан масалан бо менависем дигар чизишам дар болои ҳамин се стрелкаи болода меҷиқем масалан мебуред текст бо добавид мекунед чӣ хеле ки дидед мо ҳам хел кардем ва мо менависем мактаби блогери масалан номи канали худмона ва боз ҳам ҳамин хел размер яъне ки майда калон пеш наздик мебарем. баъд интихоб мекунем шрифта бо интихоб мекунем света ва майда мекунем масалан чини лозимамон. потом интихоб мекунем свети масалан сояра ё ки ранге ки гирди аму масалан шрифтонда меяда кам бареш кам мешавад агар бисёр барем бисёр ранг мешавад чини дар коритон меҷиқен. потом сояша вибор мекунед масалан агар дар кортон боша ва чӣ қадаре ки мехоҳӣ ҳам қадар масалан полни барӣ агар полни зард мешавад кам барӣ кам чӣ хеле ки хитонда мақбул ба вкуси хитон мо мемонемш кам интихоб мекунем ва мемонем. баъд аз мондан зер мекунем загрузка уже аллакай масалан видеои шумо таёр шуд. хай рекламае нишон намета агар интернети куштагӣ набоша нишон мета ва мебурем ин мебинем дар галерея.
дар омадем галерея ва якм уже нишон дод ки ин аст сурати шумо тайёр шуд ва ин хел тайёре ин пеш инаш ва дӯстон чихеле ки шумо диден ягон мушкилӣ надоре ягон камбудӣ ҳам нест ва чихеле ки мо тайёр кардем ва шумо ҳатман медонем мо силкаҳои ҳамун программое ки мо тайёр мекунем мемонем дар описание медонем скачат мекунем ва чихеле ки мо тайёр кардем ҳамун хел тайёр мекунем обложкаи болои видеотона яъне ки коврикотона то вақте ки масалан компютер гирифтаантона. хайр дӯсто агар ягон ҷош мо нофаҳмо бошад дар комментария нависем ва ё ки дар инстаграм мо нависем ҳатман мо ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳем дӯсто. агар бо дар видеои оянда насиб бо кӯшиш мекунем ки ягон бо роҳи осонтарша барои шуморо тайёр кунем яъне ки бо омӯзонем шумо да. хайр дӯсто ин буд барномаи имрӯзаи мо дар бораи тайёр кардани сурати болои видео яъне ки коврик барои шумо. хайр дӯсто дар паноҳи аллоҳ бошед то барномаҳои дигар.